салому алейкум ба ҳама дӯсту бародаро, хуш омадем ба канали Аъзам блог. Дар барномаи имрӯза якчанд видеороликҳои аҷоиб ва хандаовар. Марҳамат дӯстон, ба касе ки интерес най тамошо кунад. Мо бошад сар накунем, рафтем. мо бояд ҳама вақт на он корро кунем ки бар зарари мо бошад. албатта ки боз дар бари шумо одаме бошад ки шумо ба ӯ боварӣ надошта бошед. ин кӯдак танҳо шӯхӣ кардан мехост ва телефони худашро истифода мебарад, лекин дар ин вақт рафиқаш омада ӯро тела медиҳад ва телефони ӯ аз дасташ ба даруни калодис меафтад. ва агар ин чиз барои шумо муҳим бошад, пас барои чӣ мо бояд ки риск кунем? ин кӯдак бошад мегӯяд ки ман ба шумо як фокус нишон медиҳам. телефони худашро мемонад, рӯяшро мепӯшонад ва бо малаток мезанад ва бояд ки ин телефон ҳеҷ чиз намешуд, лекин дар вақти фокус каме хатогӣ мешавад ва ин телефон мешиканад. ин кӯдакро бошад телефони пешинааш дар ҷонаш задааст ва ин телефонашро мешиканад ба умеди оне ки модараш ба ӯ телефони нав мехарад, лекин модараш ба ӯ телефони нав нахарид. ин шахс дар болои яхи тунук мерафт барои гирифтани тӯпаш, лекин вақте ки тӯпашро мегирад, дигар намехоҳад аз болои ях берун ояд то он даме ки ях нашикаст. ба фикрам ин мӯйсафедро соҳиби ҳамин мошин барои чизе хафа карда бошад. ин мард танаи ин мошинро бо як калид мехарошид, аммо вақте ки фаҳмид ки ӯро ба навор гирифта истодаанд, аз идораи худ мебарояд ва ба шикастани бакавойҳои мошин сар мекунад. чӣ хеле ки мо медонем дӯстон, ҳар як писар орзу дорад ки ба дӯст-духтараш дар як ҷое таклифи оиладорӣ кунад ки он ҷо беҳтарин ҷой бошад. лекин пеш аз ин корро кардан аввал мо бояд фаҳмем ки ин духтар розӣ аст ё ин ки на, барои он ки ин воқеа рух надиҳад. дар хитой як мосте шишагие ҳаст ки дар вақти роҳ гаштан дар болои ӯ гӯё ҳозир мешикаста бошад, лекин дар асл ин гуна нест. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.